рӯзҳои истироҳат бо ташаббуси кормандони шӯъбаи ҳифзи муҳити зист ва ҷамоати деҳоти хонақоҳи кӯҳӣ дар шаҳри ҳисор дар мавзеи истироҳатӣ ва фароғатии деҳаҳои ҳудуди ҷамоат ҳашари дастаҷамона гузаронида шуд. дар ин мавзеъ ки то ин дам ба харобазор табдил ёфта буд, аз ҷониби масъулин зиёда аз 500 ниҳолҳои ҳамешасабзи арча шинода шуд. ҳамчунин бо дастгирии соҳибкорон дар ҳамкории шабакаҳои барқи ҳисор дар яке аз деҳаҳо трансформатори калон насб карда шуд. кормандони соҳа ташаббуси сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дастгирӣ намуда корҳои ободонӣ, кабудизоркунии ин гӯшаи истироҳативу фароғатиро мавриди амал қарор мегиранд. бахшида ба 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон, имрӯзҳо дар деҳаҳои ҷамоати деҳоти хонақоҳи кӯҳӣ корҳои созандагии ободонӣ аз тарафи сокинони ҷамоати деҳоти хонақоҳи кӯҳӣ ҳама ҷониба, ҳама тарафа дар ҳамаи ҳудудҳои ҷамоат рафта истодааст ва инчунин дар деҳаҳои ҷамоати деҳоти хонақоҳи кӯҳӣ ҳар як ҷамоати деҳада сартарошхона, сардхона, бунгоҳои тиббӣ, корҳои созандагӣ бо маром идома дорад. ва чуноне ки мебинед имрӯз дар ҳудуди ҷамоати деҳаи латахӯраки ҷамоати деҳоти хонақоҳи кӯҳӣ 500 ниҳолҳои ороишӣ мана аз тарафи соҳибкорон шинонида мешаванд. аз ҷониби гурӯҳҳои корӣ ба самъи аҳолии деҳаҳои ҷамоати деҳоти хонақоҳи кӯҳӣ муҳтавои муроҷиатномаи ширкати барқи тоҷикро низ расонида таъкид карданд ки сарфакорона ва мақсаднок истифода бурдан аз ҳар киловатт-соати он ба исрофкорӣ роҳ надодан ва дар заминаи дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамарӯза аз тамоми имконатҳо самаранок истифода баранд. оиди ана ҳамин масъала мо бояд бо мардум суҳбатҳо ороем, саволу ҷавоб намоем ва мақсаду мароми ҳамин масъаларо ба мардум фаҳмонда диҳем. хушбахтона мардум ин чизро барвақт фаҳмидагӣ аст. мо куҷое ки наравем, ба кадом хонаводае ки ворид нашавем, ҳамин чиз алал хусус иҷроиши масъалаи сарфакории барқ ба чашми мо мерасад ва ин чизро мардум мепазиранд. бояд як чизро тазаккур диҳем ки вақте ки мардуми кулли Тоҷикистон ҳамин масъаларо дуруст дарк карданду аз паси иҷроиши ин ҳастанд, агар мо ина аз нигоҳи буҷавӣ гирем, аз нигоҳи фоида ба ҳамон ҳар як хонавода оила гирем, дар тӯли масалан ҳамин 2-3 моҳи зимистон ман боварӣ дорам ки миллионҳо миллион сомонӣ фоида ба даст меоранд. ин фоидаи ҳар як хонавода аст ва аз ҳамин нигоҳ ҳам мардум ва ҳар як нафаре ки дар ҳамон хонавода зиндагӣ мекунад, аҳли ҳамон хонавода, аҳли деҳа ин чизро 100% дастгирӣ карда истоданд. бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамоати деҳоти хонақоҳи кӯҳии шаҳри Ҳисор амалҳои бунёдкоронаву созандагӣ бо маром ҷараён дошта, соҳибкорони ватандӯст низ дар ин бобат саҳми худро мегузоранд. мардуми шаҳр дар азми онанд ки ҳамаи ҷашнҳои миллии мамлакатро бо дастовардҳои назаррас истиқбол гиранд.